манфиати маҳлули бордосӣ аз он иборат аст, ки дар навбати аввал ба муҳити зист ва солимии инсон қариб ки таъсири манфӣ надорад. Барои ҳамин истифодабарии ин ҳам ба хоҷигидорон, ҳам барои истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ба манфиат мебошад. Истифода бурдани маҳлули бордосӣ барои коркарди ҳам аввали баҳорӣ ва ҳам дар давраи мавсим аз он иборат аст, ки асон касалиҳои занбурӯғӣ ва бактериявӣ бисёр ба манфиат мебошад, ки таъсири манфӣ расонда ин касалиҳоро нест нобуд мекунад. Инчунин дар давраи афзоиш, яъне ки дар давраи вегетатсияи дарахтони мевадиҳанда ҳамчун ҳам ба муқобили касалиҳои зарарасонҳо ва ҳам ғизо истифода бурдан ин мумкин аст. Дар давраи нашъунамои дарахтон, яъне дар давраи вегетатсия фақат маҳлули 1% истифода бурдан зарур аст.